Парвардигоро, мушкилата осон кунад. Омин. Дар касбу корат баракат диҳад. Ҳоз, як дақиқа. Шодӣ, Шодӣ, ҳо, Шод. Ҳамаш мешавад, фақат одам ҳаракат куна, хоҳиш дошта боша, ҳалол кор куна. Ахи, ман имконият надорам, ман танген кас, мо ҳар рӯз на танген мерам. Дар нақшҳо Қаюмова Оимхол, Далер Мирхонов, Раҷабалӣ Ибронӣ. Муаллифи сценария ва коргардон Раҷабалӣ Ибронӣ, наворбардор Шаҳзод Ҷабборов. Зарядчик телефон ма гирифтам. Чӣ буд? Ана, гирифтам. Бу либосо хаши. Очаҷон, оча. А, бачам, меравӣ? Э, оча, як лавак нон биёре барои раҳ, яки гишна намону. Як лавак чӣ меша? Якта нони гарма кактиям бас. Эм, як лавак. Майлаш, майлаш. Бурада гишна намонам, яки ду лавак оварде ку. Дигар ҳамин Мешавад. Рӯҳо кор кун, корум набоша, дигар рӯзонам худок мехарам, мехӯрам, ки яъне Бачаҷон, Нона. Гушна намонӣ, вақти соат шуда, нонакта хӯр, чоякта хӯр, майлаш. Э, оча, як дуои сафару кушоиш кун. Парвардигоро, мушкилата осон кунад. Омин. Дар касбу корат баракат диҳад. Омин. Худои меҳрубонам ҳама вақт нигаҳбонат бошад. Омин. Соғ рафта, саломат баргард. Омин. Омин. Аллоҳ акбар. Ҷониё, чия мегум ки ҳамин кората буд мекардию бега барвақт бар мегаштӣ. Ма аку дига мегум ки ҳамин як ҳафта, 2 ҳафта пас биём. Охи раҳда бо мошинпулӣ хароҷот мешавад. Ана, агар дертар биём, боз ба дасти пур биём да, оча. Рост мегӯ, ҷониёча, леки охир зану кӯдакат 2 рӯз пас гуфтанд ки меоем аз хонаи модаршон. Майли, оча, хай, кӯшиш мекунам. А, ҷониёча. Майли, хай, паноту ба худо, эҳтиёт кунӣ худоро. Майлаш, худат эҳтиёт кун, бача. Оча, баъд ҳамин кам кам овамоне ки ҳама қоқ шуда. Майлаш, майлаш, бачаҷон, ғам нахӯр, худам мекунам ҳамаш. Майли, хай, очаҷон. Майлаш, майлаш. Хай. Вой, бачаи бечорам, е, шароит ҳам хеле қиин шуд. Бачаи бечора маҷбура ки рафта дар раҳи дур кор кунад. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Чӣ хеле, ака? Мешавад. Сафаро ба хайр. Душанбе рафтистам. Биши, барамад, ака. Не, мами чи тангенда мерам. Ҳа, бача, чӣ фарқ дора? Шаҳр рафтеста, мебарамад охи. Э, охи, ман дамун тангино кати мерам, вале нами ёз я танген тагзашт, вале бо ай субо меоям, танген кати мерам. Биши, мебарамад, ака, кондиционер дора, сал қина кушода, бар роҳат бибарамад охи. Кондиционер дора? О. Охи, ман имконият надорам, ман танген кати, мо ҳар рӯз на танген мерам. Биши, ака, суҳбат мекунем, чорта суҳбат мекунем, чақчақка мерем, биши. Ин мошин чӣ ном дора? Лексус. Э, Лексус, а, э, я ҳамсоя мо дора, ӯ дига хела. Биши, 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 оли биши, баъд чақчақ мекунем. Биши, мебарамад, биши, биши. Қанду табза биши биши. Бале бале бале. Шаҳра куҷош мерай? Ҳаму то ҳаму чи саховат шабре. Тамом. О. Оли аки шаҳр мерай, а? О, Душанбе рафтестам. Э қанду табза, қанду табза. Тинҷа ягон туя, ягон маърака, ягон зодрӯзай. Ҳаму корҳои сохтмонӣ, ҳаму мекунам, ҳама корро мекунам. Ҳаму ин ҳами аробакашиам кардагӣ будем дар бозори деҳқон аст ку Кипразим. Фаҳмидам. Ҷо ароба кашида будам. Як вақто баъд ҳамҷа қати як бетарбия ҷанг шудем, ҳам дигар ҳамҷа дигар гирехтам рафтам я нарафтам. Хай ин ҳами мо деҳқонем, ӯ ҳами ба сар мазурӣ кард. Ҳам даст ҳама ҳавоят азам ки ҳамо ғалти дар ароба кард. Лекин намедонам чӣ хеле ки афтовгар ангиш карда буд. Хай дигар ба гирехтам, мо ҳам дигар нарафтам. Хеле ши дигар намедонам, хай наёфтанам. Вале баъд бо ҳами корҳои сохтмонӣ да. Вале нам мегум барам ҳаму хеле бинои биланд биландай ку. Ҳамҷа ҳаму устора мегум бо хеле ёрдамчӣ мегирам, ёрдамчи усто мешам. Подсобник меган ку, нам хеле кор мекунем. О, баъд Подсобникӣ мекунӣ, а? О, хай даму як ҳафта, як ҷой мешавад 2 ҳафта. Намерай хай хай қишлоқ мо то Душанбе 20-25 километр. Бо хай 15 сум, 20 сум хай рапли. Хай бо чӣ меган? Эконом мешавад, да? Ташна нашидӣ? Эй, сӯхтам ташнагӣ, ин навера дар сӯхтам. Ҳамаша бихӯрам. Бихӯ, бихӯ, инҷа бо дорам. Яке мегум шумо боен, а? Хай худоро шукр. Ман хай як хонда наметавонам. Шаҳрам расидем, мардак хуб хова. Ака? О, ака. Ака. Расидем ҷой гуфтагида. Расидем? Бовар ки хобот буда, а? Бо ки мошини худат? А. Чё мулоим мерафта? Дигар хоб буда. Истаравшан да гуфти, ай наиҷа. Мегум ака хушбахтона расидем сиҳат саломат. Ой, неки. Ин мошини шумо мулоим мерафта. Хоб бурда, эй. Мо ҳамин тангенда ҳар рӯз мерем, ҳамин шабда шабда мерем, меоем. Бовар ки я на хоб мебара, на ҳечи. Яке мошин нағз будааст. Хай раҳмат калон. Ин ҳами 3 4 5 6 нами 6.5 сомон дорам. Нами 6.5 сомон бигӣ бо ягон нами номерои телефон табити агар нами кора ки сар кардам ягон 10 сум 15 сум мегад меёрам. Не, не, ягон чи лозим нест. Фақат дар ҳаққи мо дуо кун, ягон чи лозим нест. Раҳмат, дуо мекунам, вале бо телефон мекунам, очам ҳам мегум ку очам бо хай кампир дуо мекуна ҳақтон. Су ба баракат ай кампир. Раҳмати калон хай. Яъне ки ягон кори доимӣ надорӣ, а? Не, не. Хел боша я маслиҳат. Ман рости ҳозир кор дорам. Ба қафои коро мешавам. Рақамҳои телефони маро дар телефонот бигир. Бега мара занг бизан. Соатҳои 4 ба 5. Ҳамин номрои телефонтона дар ҳамин телефони ман наменависӣ? Ина бинависем. Ина. Ҳамин ахираш 99, а? Бале, бале, ҳамин чортана рақамҳои телефони май. Ана Раҷабалӣ Ибронов. Ҳамин бега соатҳои 5 ба 4 мара ҳатман занг бизанӣ, майли? Майли. Занг мезанам. Хоб, барори кор. Майли. Хоб. Раҳмат калон. Хоб. Майли. Биё акам. Магазини калон буде. Тез-тез рабгар нигаҳ дор онҷо. Ака мумкина? Биё Шодибой. Акай одами гуфтагита овардам. Хоб. Ҳамин одами овардагита нафаҳмидам ака. Чӣ кардааст? Чӣ камудӣ дорам? Охи дар назарам ким чел туфтеста ака. Ҳамин нафаҳмидам ман ягон гаранга. Ранге ки мегӯя ягон чира надида ака. Нодида чи ҳамин? Шодӣ. Бисёр инсонҳо аҷоибанд. Хислати хуб доранд. Ана дили беозор доранд, забони беозор доранд. Фаҳмидам акаву, не ки охи дар ин кори худмон медонӣ ки ака одами корчалон чақон дар кора ака. Намедонам ягон подавона чие ин. Инам хеле нигаҳ карда. Шодиҷон, оли ай ҳамада одами бафаҳм, ай ҳамада одами ҳушёр дида бош ҳамин мешавам. Тамом, тамом, тамом. Биё ака. Марҳамат. Салом алейкум раис. Салом, салом, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Чӣ хеле созем? Саломат бош. Худат хубӣ, тинҷӣ? Шукри худо мешавад. Хуш омадӣ, бигзар бишин. Раҳмат калон. Корро табуд кардӣ охӣ? Аму рафтум, гуфтум ку пеши як усто мерам. Рафтум ки ӯ бо ёрдамчӣ доштааст. Гуфт ки оли ман одам дар кор нестай. Баъд дига гуфтум як ҷои дига мерам бо корковӣ ки ин бародар омад гуфт ки раис хута пурсидестай, биё бирем. Хай ба хестем омадем. Хуб кардӣ, нағз кардӣ. Ана ака гӯш ку бародари ман. Дар бораи савдо, дар бораи тиҷорат ягон маълумот дорӣ? Не, ман дар бораи тиҷорат умуман маълумот надорам. Яки хай инами ҳаму қишлоқ монда инами картошка, сабзӣ, пиёзам хеле мекорем. Хай ҳаму зиёдтиша мефурӯшем, на тари фурӯхтагиму. Яки хеле савдо кардагӣ нестем. Рост ша мегӯм, хеле савдо кардагӣ. Ман итари савдои мисол либосаву хӯрока дар магазин хеле кор кардагӣ нестам. Ҳамаш мешавад. Фақат одам ҳаракат куна, хоҳиш дошта боша, ҳалол кор куна. Муҳити кори мо маъқулу чӣ дохӣ? Ҳей, не, зур буда. Ҳамин омадам, даромадам, дарунаш салқин. Мо дар афтоб кор кардагим, ҳамин дар заминои гарм, афтоби сӯхтагӣ, фухтагӣ. Иҷа дар ҳама ҷои соя, салқин. Баъд магазин калон буда, а? Бале, бале, мавзӯи калонай. Ана ака гӯш кар. Айн рӯз эътиборан ана Шодибой ҳама кору бора мефаҳмонад, ёдут мета. Хулоса дар ҳамин корхонаи мо кор мекунӣ, фаъолият мекунӣ. Ҳамин сидқан кор ка, ай таҳти дил кор ка. Дар оянда бо ай кор бо як зина болотар мемонем. Раҳмат. Бо мисол як кассират мемонем, як администратори корхонат мемонем. Ин мемонем? Кассир. Ҳа, на ӯ чи сум ҳисоб куна? О, иҷабот бо мақсад ҳамин фақат ки чӣ кор мекунӣ? Муомила хати муштариё. Ҳаракат мекунӣ, ки муомилаи хуб кунӣ, ягон каса наранҷонӣ, ягон сухани дағалона нагӯй. Хулоси гап, ки ҳамаш аз худат вобаста. Фаҳмо? Раҳмат калон. Барори кор. Раҳмат калон, раис. Такор. Раҳмат калон. Раҳмат калон. Ё чансман, ака? И ҳоз, як дақиқа. Шодӣ, Шодӣ, то Шодӣ. Ҳамин касум ки ӯ тараф сиёҳ касум ку чандия? Э, бача, як камтар ором, ягон каса талхаша накафунӣ, чӣ гапай? Як аёдам биромад, охи аму Э, ту девнамон кардӣ, ами як чиза гуфтана дар калат бигӣ. Охи, як аёдам биромад, гӯш ка, охи раис гуфт ку ами 100 бор ки нафаҳмид, ту фаҳмонаш. Биё бирем ку, кадомиша мегӯӣ ту? Э, унам ҷа як гудак ҳоли ҷа биё. میگذرد، وای به حال من تو، به حال من تو. شاید هیچ نمونده بود دیگه. من آخر کار باشد چی؟ خوب باشد. همسایه، اه همسایه، خیلی بعد میبینیمش. چی میشه با میبینیمش. سلام علیکم. و علیکم السلام. مولا جان، همین خونه دلیر شونه؟ ها ها بچم، بیاین بیاین. شما که یگان آشنا شدین؟ رفیقش میشم من. رفیقش؟ بله بله. بیاین بیاین. روز تینجه. بچم نیست، شهر دای. ای، او شهر ده چیکار میکنه و شهر ده؟ کار کنی. شهر ده؟ ها ها. دیگه شما سودی خوله جون، تینجه؟ میشه میشه، رحمت رحمت. زنده باشه خوله. بیاین بیاین. تشکر خوله جون، من سروشی من این باید برم. شما مرا نشناختی؟ نه بچم. همین درستان گفت نه که میشناسی؟ نه نه. هم مرا نشناختی؟ Филми мазкур давом дорад. Барои давомашро дидан дар канал подписаться кунед, дар навор як дона лайк гузоред ва дар комментария давом нависед.